آمادگی به مرگ کنید پیش از آمدن مرگ. یعنی پیش از آنی که مرگ بالای شما می آید چیکار کنید؟ به مرگ آماده باشید، یعنی پایبند عبادت و بندگی خداوند باشید. زیرا که مرگ ناگهان به سراغ شما می آید، دیگر یعنی که فرصت به عبادت و فرصت به بندگی حاصل نمی‌شود. به همین خاطر برادر ما و شما که در مسافرت یعنی که شربت مرگ را چشیدند، که از برای رزق و روزی حلال رفتن و در مسافرت شربت مرگ چشیدن هم پاداش و اجر زیاد دارد. این برادر انشاءالله. السلام علیکم برادر عزیز، امیدوارم که خوب هستین، سخت سلامت هستین. برادر عزیز خواهش میکنم همین نو را تماشا کنین. اتیلا 5-6 минут برادر جون. مادری که برادر عزیز بچه شای طوری کریش غلطی دابد گذشته شدگی بود برادر جون. بسیار پرسیدن اکا چی شد، اکا کجا شد، اکا چی شد. برادر جون ما کمتر نورا میسپورم مونتاژ سوسو تو کمتر دیرتر میشد. نو انشالله که میبرم شما переживать накинен ва зиқам нашин. алҳамдулиллоҳ ки алло баракатум та ҳамуша яъне ки дар як ҷоягӣ ҳама каса сумш ҷамъ кем бурданаш алло баракатум та худо дар умру ҷони не бародарои баракаттан ки як не ки модар як фарзанд дошт ина бародаро дар сари қабрш ҳама каса дар муҷа истодагиян. ма дало шоида ки инора намешиносем ки ҳастанд чӣ ҳастанд. не ки ҳамун мегӯем ки аллои меҳрубон дар умру ҷойшон баракатта. анаира сарҷамона меган, анаира бародарӣ меган, анаира ҳаққи бародарӣ меган ки дар бари модар чихт истодагиян дар сари манзилиш омаги фарзанди ӯра гур кардесанд. яъне ки бародари азиз, албатта ки бародари олӣ меге ки касе ки бимбара мераванд бояд мо ҳатман бирем бародарҷуно, ҳатман бояд мо бирем. ҳози замона ҳамин хелшидагӣ ада бародаро камғал агар бимбара дар сари гурӯш 5-6 нафар мешавад. леки агар бой бимбирад дигар дар мо қабристон ҷо намёбем, апше ҷо намёбӣ, намедонем пота дар ҷоира. мо ҳамамон дидестем ба чишмон мебинем. барои ҳам қадар мо на бой бояд нигаҳ кунем, на камбағал нигаҳ кунем. вақте ки нигаҳ мекунем дар деҳамон як кас гузашта мешавад ё ки нигаҳ мекунем як бародари наздикмон гузашта мешавад, бояд ки ҳатман дар ҳамуҷа бирем иштирок кунем. бародаро ба 5-10 минут ҳичка ҳичи ҷонаш намебира. барам қадар сарҷамона шидан дар кор. чӣ гуфтанем бародари азиз, алло баракатум та худо дар умру ҷонтон баракат та. ҳамун шаве ки маблаға ҷамъ кем масад таға гап зада, ҳама касаина гап задан чиз кардан. ӯ бародари раҳмати худаш ду гулак дошт, модар як бача дошт, як бачаи 30 сола соҳиби 2 фарзанд. худованди меҳрубон бо ҷонша гирифт. мо ҳамамон дар ин дунё бародари азиз аз ин дунё равоне мерем. мехоҳӣ намехоҳӣ мерай. имрӯз марг дарта тақтақ накард пага мекуна, пага накард рӯзи дига мекуна. барои ҳам қадар ҷангандозӣ ва душмонкунӣ ва кашокашира бас кунем бародари азиз. кӯшиш кунем ки дар бари як бародар чих бошем, як кас раҳмат бига, як кас бига ки ҳамин хеле мо бародар дорем, мо ҳамин хеле бародарое дорем ки дар баромон ҳастанд. барои ҳам қадар имрӯз ки мо истодем бародари азиз, шумо ани биёен, мо бе шумо ҳеҷ касем. аллои меҳрубон моро дар мин роҳ бурд, аз шумо бояд дар бари мо бестем бародари азиз. бояд мо як мишем, як миш кишидем. иншоалло ба амраи худо зарари зиёни ҳеҷ кас дар мо намерасад. гапа зиёд намекунем. худо ҳофиз, худо нигаҳбон. то муша бародари азиз навора паҳн кунен. худо дар умру ҷонтон баракатта. бародари азиз, аксариятат мегӯем сум мегирӣ. бародарҷоно, ман аз ягон таино сум намегирам. ҳар коре ки ҳаст ба хотири аллоҳ мекунамаш. албатта ки бародари азиз, ман реклама дорам мезанамаш, но иш бародари азиз чиста и ҳалолӣ маҳай бародаро. и чиста ман меҳнат мекунам бародарҷоно барои ира. дар масъалаи реклама ман фикр мекунем ки ҳастанд баъзе блогерҳое ҳастанд бахилӣ мекунанд. бахилӣ накунем. ман кӯшиш мекунам ки хизматам дар як кас бираса. не ки иншоалло ба амраи худо бо дар ҳамуҷа
реклама мезанам, як чизи дига ма мезанам, файроду мекунам, пага як кори дига мешава, файроду мекунам, мисол мехезам, улави дунё мерам, аму кисаак хидам ё ки айму реклама хидам мерезам бензин ма мезанам мерам кори бародарам мебинем меом. На ҳамаша буд карда метонам, не ки кӯшиш мекунам ки буд кунам, барое ки бародари азиз мо ҳам як кас ду касем ҳамин хел. Кӯшиш кунем ки шумо ҳани бо як кас ду каси дига беста. Бародаро алло шоида ки фикр накунем ки як кас ҳаром мехӯрад. Як кас ҳаром хӯрд бародаро, фақат ба Аллоҳ биспоремш тамом. Деро ногузашта вай залалша мебинам. Худо нигаҳбон то моша алҳамдулилло ки нахӯрдем то ҳозира кӯшиш мекунем ки нахӯрем, кӯшиш мекунем ки дар бари бародаро хизмат кунем ва чих бисем. Ҳамчуноне ки мазоқ мекунем мегем бугу хизмат кардам ко, хизмат кардам не, хизмат кардестам иншолло далши болши мекунам. Худо нигаҳбон то моша бародари азиз дар амони Аллоҳ бошен. Каме мушкилӣ дорем, иншолло ки ба хайр аст, дар ҳақмон дуо кунен, видео кам ромест аст. Ба ҳамон хотир дар ҳақмон дуо кунен ки иншолло ки ҳамаш хуб мешавад. Ҳар як мусибате ки ба сари одам меояд, иншолло ба амри худо бо и ба рости худаш чӣ дора аз ин проблемҳо, аз ин мушкилиҳо худо кунад ки мебурем. Мушкилиҳо ҳамаш иншолло барқарор мешавад. Худо нигаҳбон. Бародарҷон, мехоҳӣ мусфеди падара, кампирио чара ҳаҷроӣ кунӣ бародарҷон. Бародари боваринок, эна зангш бизан, если что. Ягон гап шид, ти же медонӣ ки ман рекламаш кардагӣ. Мара занг мезанӣ мегӯӣ бобои лангарӣ, ана мехел проблема, ма кори тура буд мекунам. Барои ҳамқа бародарҷоно, нагирен ай фалони мошенник, ай беҳмадони мошенник набигирен, на сум битен. Барои ҳамқа ина мара лицома диден, тавсиятон метавам кортона пеш барен. ки дар шаҳри Москва қарор дорем, мо барои шумо ҳиҷомаи бепулро ба роҳ гузоштагием. имкон надора? Не, имкон дора. ҳиҷома, фитобочка, душ, массаж, худи ҳамин хизматрасониҳоро бепул ба роҳ гузоштагӣ. бародари азиз, чӣ гапае ки дар оҷа бепул ҳиҷома карда мешавад? имкон надора? Не, дора имкон. Суроғаи мо Москва, метро Волгоградский проспект, Остапский проезд 3, строени 6, якум подъезд, сеюм ошёна, офиси 311. Марҳамат фармоиш диҳед. Рӯиш Салам шуморо мефармояд ки омодагӣ ба марг кунед пеш аз омадани марг. Яъне ки пеш аз оне ки марг болои шумо меояд, чикор кунед? Ба марг омода бошед, яъне ки пойбанди ибодату бандагии худованд бошед. Зеро ки марг ногаҳон ба суроғи шумо меояд, дигар яъне ки фурсат ба ибодату фурсат ба бандагии ҳошӣ надоред. Ба ҳамин хотир бародари мо шумо ки дар мусофират, яъне ки шарбати маргро чашиданд, ки аз барои ризқу рӯзии ҳалол рафтану дар мусофират шарбати марга чашиданам подошу аҷру зиёд дорад. ин бародар иншоалло